дар мавҷ барномаи иттилооти хабар. генерали тоҷик бо ҳамтои эронияш амнияту табодули иттилоъро баррасӣ кард. тоҷикистону қирғизистон масъалаи додугирифти шаҳрвандони боздоштшударо баррасӣ карданд. шоимзода гуфт бунёди қисмати тоҷикистонии касса имсол анҷом меёбад. бомба дар омид хатар надорад, ба зудӣ метарконанд. акбар холиқзода додраси ноҳияи бобоҷон ғафуров куҷо фирор кард? бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юнисата Мулоева. салом. генерал Рамазон Раҳимзода вазири корҳои дохилии Тоҷикистон бо ҳамтои эронияш Абдулризо Раҳмонии Фазлӣ густариши ҳамкориҳоро дар умури амният баррасӣ намуданд. тибқи иттилои вазорати корҳои дохилӣ, Раҳимзода ва Фазлӣ дар кохи Сомон, бӯстонсарои шаҳрии ҳукумат ҳамкориҳои мутақобилан судмат барои мубориза бо зуҳуроти номатлуб ва хатару таҳдидҳои замони муосирро баррасӣ карданд. ҳамзамон дар рафти вохӯрии ҷонибҳо масъалаҳои таҳким бахшидани ҳамкориҳои якҷояро дар самти мубориза бар зидди терроризм, экстремизм ва мубодилаи иттилоот мавриди баррасӣ қарор доданд, омадааст дар иттилоия. дидори мақомдорони ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Қирғизистон бо даъвати ҷумҳурии Қирғизистон баргузор гардид. дар дидори мақомоти Тоҷикистон ва Қирғизистон дар ноҳияи Бодканд мавзӯи озодии шаҳрвандони боздоштшудаи ин ду ҷумҳурии ҳамсоя мавриди баррасӣ қарор гирифт, хабар медиҳад Парсуде бо истинод ба сомонаи Акипресс. ба иттилои манбаъ ин дидор ба дархости тарафи Қирғизистон баргузор гардид, ки дар он мақомоти ҳукуматӣ, полис, идороти амниятӣ, додситонӣ ва марзбонии ду кишвар иштирок доштанд. тарафҳо дар ин дидор дар бораи ду мавзӯи таъмини амнияти сокинони рӯстаҳои марзӣ ва озодии 15 шаҳрванди тоҷики боздоштшуда дар Қирғизистон ва 9 қирғизи боздоштшуда дар Тоҷикистон баҳс ва табодулӣ назар карданд. гуфта мешавад, ки 9 шаҳрванди Қирғизистон ба далели гум кардани роҳ ҳангоми бозгашт аз Тоҷикистон ба дасти марзбонони тоҷик боздошт шуданд, аммо дар бораи иллати боздошти 15 шаҳрванди Тоҷикистон дар Қирғизистон тавзеҳ дода нашудааст. ҷамшед Шоимзода, муовини якуми вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон мегӯяд, сохтмони қисмати Тоҷикистони Каса 1000 имсол ба анҷом хоҳад расид. Шоимзода гуфт, тибқи асоснокии техникию иқтисодии лоиҳаи Каса 1000 дар маҷмӯъ барои татбиқи он 1 миллиарду 86 миллион доллар зарур мебошад, ки аз ин ба қисмати Тоҷикистони 314 миллион доллар рост меояд. ӯ афзуд, то кунун аз ҷониби Бонки ҷаҳонӣ, Бонки исломии рушд, Бонки аврупоии сармоягузорӣ, Бонки аврупоии таҷдид ва рушд маблағҳои зарурӣ ҷудо шуда созишномаҳои моилавӣ ба имзо расиданд. ба иттилои ноиби вазири энержия то ҳол дар қисмати Тоҷикистони Каса 1000 ҳудуди 111 миллион доллар аз худ карда шуданд. ӯ афзуд, корҳои амалан анҷом дода ба андозаи то 180 миллион доллар мерасанд, ки пули қисмате аз он баъди санҷиш пардохт хоҳад шуд. бино ба иттилои дарёфтӣ, дар дараи ромити шаҳри Ваҳдат як бомбаи инфиҷор нашуда аз даврони ҷанги дохилӣ пайдо шудааст. яке аз сокинони шаҳри Ваҳдат ба Спутник Тоҷикистон гуфт, ин бомба дар ҳудуди деҳаи Шифо, собиқ калтучи ҷамоати Ромид, канори роҳи мошингарди Ромид Душанбе пайдо шудааст. бомба дар теппае, ки дар канораш истироҳатгоҳи собиқадорону маъюбони мутааллиқ ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қарор дорад, аз сӯи бачаҳои деҳа кашф шудааст. бачаҳое, ки барои бонӣ кардани чорвояшон дар ин теппа бозӣ мекарданд, тасодуфан ба оҳани ғалатӣ бармехӯранд. вақте заминро мекобанд, мебинанд, ки ин фақат қисмати охири бомба аст. касе аз онҳо бомба будани онро фаҳмида ба калонсолон хабар медиҳад ва онҳо дар навбати худ ба раёсати милисияи шаҳр хабар доданд, гуфт ин манбаъ. дар пайи ташхиси кормандони милисия маълум шудааст, ки ин оҳан воқеан бомба буда, эҳтимолан дар замони ҷанги шаҳрвандӣ ба ин ҷо партоб шуда, аммо инфиҷор накардааст. бино ба тахминҳо, ин бомбаи авиатсионӣ аз навъи бомбаҳои авиатсионӣ фугаси ФАБ 250 ТС буда, аз 260 то 500 килограмм вазн дорад.
дараи ромид дар замони ҷанги шаҳрвандӣ яке аз маҳалҳои даргирии ҳукумати тоҷикистон бо мухолифонаш буд. ба гуфтаи шоҳидон ин соҳа моҳҳои декабри соли 1992 ва январи соли 1993 чанд маротиба мавриди бомбаборон қарор гирифта буд. ба қавли сокинон, мутахассисоне ки дар минтақа будаанд гуфтанд, барои инфиҷор додани ин бомбаҳо то 5 тонн рек зарур аст ва замони инфиҷор тирезаҳои хонаҳо то 5 километр боз гузошта шаванд, то шиддати он паст бошад ва ҳам манзилҳоро тахриб накунад. мақомот гуфтанд ки ба ҳамин зудӣ омодагиҳо гирифта мешаванд ва ин бомбаро хоҳанд тарк конд, гуфтанд ҳамсӯҳбатони Спутник Тоҷикистон. тибқи иттилои расмӣ, дарёфт, безараргардонӣ ва инфиҷори таслиҳоти инфиҷорношуда ба шумули бомбаҳои авиатсионӣ ва дигар ашёи хатарноки тарканда ба зиммаи нерӯҳои Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон мебошад. акбар холиқзода, судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки ба порагирӣ муттаҳам дониста мешавад, барои бозпурсӣ ба суд ҳозир нашуда фирор кардааст. нисбати ӯ ҳоло кофтукови ҷиноӣ эълон шудааст. ҳолати порагирии Акбар Холиқзода, судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор шудааст, гуфт Аваззода Шараф Тавар, сардори оҷонсии мубориза бо коррупсия дар вилояти Суғд зимни нишасти матбуотӣ. ба қавли ӯ, бар асоси ёфт шудани далелҳои шайъӣ нисбати Холиқзода парвандаи ҷиноӣ бо моддаи 319, яъне гирифтани пора, оғоз ва нисбаташ айб эълон шуд, аммо дар баррасии додгоҳӣ ӯ ҳозир нашудааст. аз ҷониби кормандони раёсат соли ҷорӣ Акбар Холиқзода ҳангоми гирифтани пора дастгир гардида, далелҳои шайъӣ аз ҷои ҳодиса гирифта шуд. ӯ ба суд ҳозир нашуда фирор кардааст. айни ҳол нисбати Холиқзода кофтуков эълон шудааст, зикр кард сардори идораи мубориза бо фасод. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.